ҳамагӣ 215 000 сомонӣ нархи ҳамин як хонагаи фурӯшӣ. Хона бо нархи дастрас ва фавран фурӯхта мешавад. Тирезаҳояш бошад, тарафи рӯи калонро нигоҳ мекунад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар маркази ноҳияи Файзобод ҷойгир мебошад. дар ин ҷо чорраҳа аз тарафи дасти чап суд шӯъбаи ВКД, аз дасти рост боло беморхонаи марказӣ ва аз ин тараф ҳукумат мактаб. хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. дар 8-ум ошёна ин ҷо шахтаи лифт ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. хонаи фурӯшии имрӯзаамон як хонага мебошад бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. хона дар маркази ноҳияи Файзобод ҷойгир аст, беҳтарин минтақаи ҳамин ноҳия, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикияш қарор дорад. тирезаҳояш рӯи калонро нигоҳ мекунад. варианти беҳтарин аст бо нархи дастрас ҳамагӣ 215 000 сомонӣ ки ин нарх боз савдо мешавад, фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, хона ҳам фурӯхта мешавад, ҳам иваз мешавад бо хонаи заминакӣ ё ин ки мошини гибрид. вариантҳо бошад, марҳамат пешниҳод кунед. ва дар ҳамин дом дар 7-ум ошёнаш мо духонагаи фурӯшӣ дорем ки нархаш каме қиматтар аст, ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. ҳам барои ҳамин як хонага, ҳам барои духонага метавонед занг зада аз соҳиби хона пурсон шавед. ҳатман аз номи канали Дом Тиҷаи гап занед, тахфиф мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷаи канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.